салому алайкум дӯстон, эди шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародаро, имрӯз шуморо аз нарх навои мошинбоздори Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. Ина бародаро маълумот Kia Carnival соли 2014, мотори 2. Мошина авзор мекунем. Бародаро, хушро нигоҳ кунед. Ҳолатҳои баллон, диск, нав бародаро, мошин вагони дута дара, без ключҳои дасту, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно кожа, люк, панорама дорад задний. Я бародаро, ҳолати қафои мошин нормал. нарха шампу нарха бошад бародаро 175,000 сом тавсия мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 846 5000. не бародаро, агар ки махлуд шуд ба мин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маълумот Hyundai Tucson соли 2014, мотори 2 дизел. бародаро, мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. мошин ина олти балон, диск меяма бародаро, дута без ключҳои дасту, ду дараш, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, монитор дорад, салоно кожа, люк надоро бародаро. олти қафои мошин бародаро. не Taj Avto. Assalomu alaykum. Chap ofisi? Nima meydondan narxi? Narxi shampull ne? Narxi shampull. нарха бошад бародаро 135,000 сом мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 929 2008 918 81 59 49. ина бародаро, агар ки махлуд шуд ба мин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маълумот Kia K5 соли 2015, мотори 2. мошин авзор мекунем. бародаро, хушро нигоҳ. вагон ай? мошин вагон. без ключҳои дасту, дута дараш, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно кожа, люк, панорама, пробегаш 192,000 бародаро. оди қафои мошин. мошин беҳад тоза бародаро. рули анатомия бародаро, старт стоп. ин нарха шампунь бародаро, нарха бошад 135,000 сом мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот. номер телефон чанд? 11 011 0025. ина бародаро, агар ки махлуд шуд ба мин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маълумот Mercedes C-чка солаш 99, мотори 1.8, газ, бензин, газаш евро 4. мошин авзор мекунем. бародаро, хушро нигоҳ кунед. олти салон бародаро, коробка механика, пробегаш 3 круг бародаро. олти салони мошин, салон латта.
расходаш чанд хай ко? 90 تا 10 تا 90 تا 10 تا. Оти мотори мошин бардоро. Нарх чанд гуфтасид? 65 нарха бошад бардоро 65000 сомон мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 92 64 640 74 ина бардоро агар ки махсус шуд ба ҳамин номеро занг мезанед мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бардоро мармат BMW E90 тройка солаш 2007 мотори 2 бензини бародаро мошин обзор мекунед. Шуро нигоҳ кунед бародаро. Шор электрипакет мультирул коробка автомат салоно кожа старт-стоп сиденё лифт ҳамаи сидени оти салони хафои мошин бародаро. Шенҷерашам ҳай бародаро. Шенҷераи 10 тина. нарха бошад бародаро 80000 сомон гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 723 88 88. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ҳамин номеро занг мезанед мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бародаро маълумот Lexus IS IS ES ES соли 2016 мотораш дуним. мошин обзор мекунем бародаро хушро нигоҳ кунед. лакҳои диск балон ин вагон ё неме мошин вагон не ҳолати салони мошин бародаро 4 электрипакет мультирул коробка автомат пробегаш 100000 ҳама сидени лифт сиден ина ҳолати салони қафои мошин бародаро. Старт-стоп. нархаш чанд пул? 300 нархша бародаро 300000 сомон гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 98 822 46. ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ҳамин номеро занг мезанем мошин боз савдо мешавад.